мара нигаҳ сал ходок мехӯрӣ? Не. Шавурма мехӯрӣ? Шаварма нагӯен, дилам мешӯра. Набоша шашлик чӣ? Шашлик биёр мехӯрӣ? Не, намехӯрам. Чӯ-то чизе вурдиста, худмам нафаҳмидистам ки чия. Хок, ай хок. Оча чӣ гуфтесте? Ҳомиладору мехӯрам, ку бароям гуфтесам. Ой, келон чӣ гап шид? Чӣ шид сар шид? Не, гузашт рафт. Келон талхама кафондие. Қадар актриса будае. Комуза талх каф када мекушам мизани ты мара. Ой, дар пеш актрисагӣ муҳбака ёр ва нов будае. Майли бас як оча. Чӣ бас будае? Ростша гуфтесам охи? Ами келонои ҳозирара нафаҳмидам. Ҳомиладор шидам баробар қоши қавли қошро андохтаки иша намехӯрам. Иҷа мерам, уҷа намерам, ира бинам, ира набинам. Ё тоба, мо вақтиса ҳомила мешидем. Чӣ хел 4-5 мезоидем, як кас дарак намеёфте тоба. Оча, давраи шумо дигар буд, аку ҳозир замон дигар аст. Замона дар ҷош истодае. Кам бори замонака. Неки ку бачам. Туда ҳомила будам, фақат навзвачкаи сияйку анам тари мехоидам. Ами куҷое ки мерафтам намерафтам, ҳами сақичи сиям доим дар барам буд. Барои қадри қадар хушрӯ омадае. Ком духтаре ки кабина негаранги звачкаи бигири бихӯята. Диди келон, инами қабачаи хушро туда извачкаи сиёҳ зоидам будам. Вой раҳмат.